имрӯз Аргентина бо Бразилия финал бозӣ дорад. мухлисои Аргентина зиқ мешавед. 1000 ҳама омадомади командаи Аргентинаро интизор аст. агар шумо ба мисли мо ба тамоми дунё сафар кардан хоҳед, ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. билетҳои арзон ва боваринок аст. ба мову шумо роҳи сафед. ҳумо арена, финали футзал, дилшод дар Тошкент. имрӯз Аргентина бо Бразилия финал бозӣ дорад. ҳама каса тамошо мекунем. дӯстони азиз, ҳозир командаи Бразилия дар майдон тамрин кардесай. Ака қати Аргентина бозӣ дорад, ба фикрам ки Бразилия сахти бадай мезанад. ҳама омадомади командаи Аргентинаро интизор аст. ба фикрам ки ҳозир мебиёяд. мухлисои ашадии футзал, бовар ки бозӣ гарели рафтеса. Бразилия 2-0 задеса Аргентинара. Гуфтам ку пеш ҳамин Бразилия мезана. мухлисои Аргентина зиқ мешавед. 1000 бародаро, 2-1 Бразилия чемпионшип. дӯстони азиз, ростигардана фарашинофту президенти футбол Инфантини омадагиаст. روی برنامه دلشاد رحیمов، کارگردان قربان نعمتov در میدان باشد. زیاد از 10,000 نفر تماشابین. چی گفته سیانی ما؟